ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури дида тоҷи сар. имрӯза навормона сар мекунем аз як рекламаи аз Тоҷикистон. духтаро, маълумот дар бораи ширкати Тозон. духтаро, як пакета вибирать мекунен, регистратсия мекунен ва дар таи худтон 2 нафар ба кор даъват мекунен. пакети стандартни ширкат 499 сомон аст. дӯстони азиз, вақте ки шумо дар ин ширкат 2 одамро регистратсия мекунед, баъд компания ба шумо 303 сомон бармегардонад. 2 одами шумо 2 одами дигар ба кор даъват мекунад. зинаҳои ширкат: якум зина 303 сомонӣ, дуюм зина капилка, сеюм зина 2 парфюм занона ва мардона, чорум зина комплект нуқра яъне серебро, панҷум зина 4 курпача ва 4 таксарӣ, шашум зина телефони Samsung, ҳафтум зина телевизор, ҳаштум зина зиёрати хонаи Худо, нӯҳум зина мошин, даҳум зина тӯҳфаи асосии ширкати Тозон. вақте ки шумо хонара мебурен, бозӣ ба ҳамин тамом мешавад. одамои шумо низ даҳум зинара баромаданд, бозӣ тамом мешавад. дар ин ширкат доставка ҳастай. даруни шаҳр 20 сомон, берун аз шаҳр 50 сомон. духтарои хушрӯ, дер намонед, шитобен ба ҳамаи шумо барори кор. барои регистратсия чӣ лозим мешавад? соли таваллуд, ному насаб, номери телефон. духтарои азиз, ин ширкати Тозон дар худи Тоҷикистон. духтаро, 2 нафарро шумо ба кор даъват мекунед, 2 нафари шумо 2 нафари дигар мебиёрад. дар таи зинаҳо навишта шудааст ки чанд нафар одам мебиёрен, чӣ тӯҳфаҳоро ба даст мебиёрен. барои ҳамин шумо фикр накунед ки ин чанд нафар одамро шумо танҳо мебиёрен. не, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависен. шаҳрнозабону шумода ҳамаи корро бо тамоми нозукиҳояш мефаҳмонад. реҷа бошад. дӯстони азиз, ман мехоҳам барои кӯдакома коктейл тайёр кунам. ана барои коктейл мандарин, якта киви монда, якта гирифтам, 2 дона сев, 2 дона банан, ана як пачкози ванилини сахр мегирам, баъд 1/2 стакан шир мегирам, ҳамаро аралаш мекунем. реҷа боша, ман иқа самбуса кардам. пеш самбусая маргарини чӣ кати мекардам, магазини кати, уқа хушрӯ намеомад. ана иҷада рӯғани гов кати алейне аралаш кардам, беҳад варақини хушрӯ омадак. беҳад самбусаи хушрӯ. ай хурдаш сер намекунам. ай хамири хурдана 2 кило вес гирифтам. даиҷа боша, як питсаи калон кардам дар газ. барои газа санҷидан, газаш уқасоз набудай, магарам як гази дигар гирам, барое ки пухтупазда намешидай. даиҷа боша, дӯстони азиз, ман рафтам айвелбери заказома овардам. як плед барои ҳамин дивана заказ кардам, барои боло пушонда мемонам рӯзда. ана ҳозир мекушоем, ҳамроҳи шумо мебинем. беҳад материалаш хушрӯ, малоимак. ана цветшам ранги диванай. 890 рублда гирифтам. даиҷа бошад, стекло барои телефон ман гирифтам. ана сета стекло 135 рубл шид. агар рӯзи магазин мерай, дар магазин 800-900 рубл яктиша мегирӣ. ман велбриста фақат заказ мекунам. сеташ 135 рубл. баъд хая открывашка заказ кардам. иам 135 рубл будай. барои банка кушодам. иҷада бо ина бинем. якта подарок будай. як дона подарок сета.
таиҷа ҳамагӣ 4 та стеклодор шидам. 1 сол зиёд мебара насиб иншааллоҳ. ина хаиҷада и бо салфеткача боша. даиҷа боша ай ҳама чизи асоси ман сумка барои роддом. инаи хеле гирифтам. намедонам майда боша ин. озе ҳуй карда мебинем. и беҳад майдаҳак будай балозана ираки ана и акун айнинича и қарака и чӣ мебара я памперска ки пур мешава. оле магарам бояд тай дига ай калонуш заказ кунам барои нинича. иша хай барои худам мегирам, барои нинича хай дигаша мегирам. акам майда будай размерша нигоҳ накарда заказ кардам. хайч гап не. даиҷа боша дӯстони азиз, отала ба қандам форидак. отала ба қанд кардам. мода дакони будум ира ҳалвои тар меган. ана бега ҳай мода акане ам хе форид хестам ана ҳалвои тар карда истам. бози ина камтар буҷуша чӣ мекунам мевардорам мехрем. баъд иқа ай ҳами гардош гирифта мондам. ана барои хидма гарсуз мекунам. гарсуз хонада ҳеҷ кас намехӯра ғайр аз худам. шавҳарам на отала ба қанд на ана гарсуз ягон чӣ намехӯрам. барои ҳами як банкаи нимлитраро пур карда мондам. ана зиёдиша чӣ кардам отала ба қанд кардам. ози мо мешинем мехӯрем бегаҳдак. баъд ира мода дӯстони азиз ана маракода якта пиёла чай майдакда як кавлизат мевардорам. мараки форид як чини вардоштам. беҳад бамаза шидай. ина духтарако дар эфир оша нишон дода натонистам. ина вардоштам. ин ба ҷои кори шавҳар май. иш ай муҳаммадай. иш ай бобошай. иш ай ганҷина. ман ош намехӯрам. сером муҳаммад анор мехӯрам. анор кунам. оши ба анор беҳад бамазаи духтарако. Ты тоже будешь? Да. Бра бабута фарёд кун бия. ошакот набихӯрена хоб кунем. хай ёда иштиёи таом касоне ки хӯрда истен шумо дам ҳамчунин дӯстони азиз то наворҳои оянда аллоҳи меҳрубони гаҳбони ҳар яки мо бо шумо бошад. даиҷа боша мо ганҷинаи мактаб гирифтему. худаш то нимераҳа омадак. муҳаммад мара качели баргуфтак. шир надорум дар хона. барои завтракшона блинчик мехоҳам пазам. ана банкомат омадам. дар картам пул мондам. ози коммуналкора платит мекунам. ба насиб боша магазин мерем. намедонам ҳамин хунукида ҳами одам мефорида боша бозӣ кунӣ. хаву давҷаам кӯдако бозӣ дорана. ҳами қабарф борида истай ки уже тоҷикистон баҳор шида. иҷа кай баҳор мешава. дилмо нагирифта ҳами хунукиёву барфу яхошон. мефорам ҳози бирам тоҷикистону. уже кӯдак 7 моҳа шида истай. бохай гашта омадан шабгӯ. ёра кида монда мерам. дилм намешава кӯдакора монда бирам. хуштоман ма давление задай бо сеюм бора. барои ҳамин раис сароӣ мекунем. раис насиб боша мерава. хай гуфтум мардак ака ма рафта наметонум. кӯдако даиҷа тоқа мактаб меравам. хай сари ганҷинаи шустан дар корай. ана моша чи бофтан дар корай. хай дадам намекуна кӯи корора. гуфтум хай ту бира. гуфтум ман баъд сабук шидам. ба насиб боша рафтам ё муҳаммад қатӣ. ҳоли шавҳарам патентоша спора насиб боша ба мерава. патентша мегирава мерава. ҳамин як 20 рӯза дада мерава. хай холама дида хабар гирифта мебиёя бо як моҳ дам бигира.
набоша моҳош кати бе хадной кор мекуна афгор шидай фақат мегум хадной биги мегӯ ягон душманаш гуфта иста боша мегӯ хадной биги ҷонаш меброя мега не ман гуфтам охе ҳами қай пула кор када ко мешид ҳама кор мекард гуфтам чи қахта ҷонта да азоб мемонӣ дадаман паспортоша супоридак насиб боша гражданствода подавать кардем 7 февралда қабул карда накуна медонам агар отказ подказ наёя агар хай ба хайрай 3 моҳ баъд меброя моҳи майда мегира баъд пенсияша тоғри мекунем пенсияша вид кати надодан ана павоз расту мегира павоз расту намедонам 13-14 ҳазора мхимете хай барои тоҷикистон беҳад пули хушрӯай ганҷина муҳаммад биен рафте мере муҳаммад оле ина соат мода 3 гузашт абед накардай фақат ами сухамиятка сир тамом шидаги буд аз ай магазин сир мегирему питса мекунем гудакокати хулиган омад хулиган одами касала давиданша бинем касалай он рӯз дача рафта будем шамол кашидай ам хехуфа зада истай шира додам гарм када асало маска кати яду чи гирифтаю мондагиша апаша додай апаш хурдай мега ки ина ман хурдам буд кардам дина лагман кардаги будам гирифтай ана гуфтам ки хурди бачам давид омад пешам ҳоб ва ҷон ҳамаро адо кардам тамом шид мерам мебинам дар каструл чаппа кардаю ҳам хе дурӯғгӯ шидай ки и бечораи бачаи ман дар хона шидай ди кишидай мегум садик да барам рости саҳаро соати 7 дар хона биромадан дар корай бовар кунен ҳози шабо ҳам хе хоб намекунам 3-4 соат бедор меистам ба хоб мекунам уже соат 7 мешавам мехезам ганҷинаи хай чой поиша тайёр мекунам мактабда тайёр мекунам 8:20 ганҷинаи гусел мекунем ана ба ира пиёда бурда нашава дай хунукӣ дай ях барф гуфтам хай нарава садики беҳад бетарбия шида бачам садик да буд беҳад бачаи баодобак шидаги буда ҳозир беадаб шидай гапа гӯш намекуна дод мезана истерика мекуна ё хароб шида иста накун худшона хароб карда иста беҳад фарбеи ганҷина иҷада баъди нинӣ кардан омадан дар корай иқа машқ кунӣ биен рафтем ганҷина хунукай тез кун ҳамиқа гуфтам комбинзонта пуш негуфт шиштан қинай мега автобусда майд ҳама тар шидай якта фурӯ рафтем бачам